салому алейкум дӯстони азиз. кам монд. пас аз чанд соати моҳи мубораки рамазон дари ҳар яке аз моро мекӯбад. пас омадани моҳи мубораки рамазонро ба кулли мусалмонони дунё табрик мегӯям. бигзор худованд рӯза гирифтани ин моҳро ба пуррагӣ насибатон гардонад ва боз соли оянда якҷо омаданашро пешвоз гирем. омин. дӯстони азиз, 40 ҳадиси набавӣ дар фазилати моҳи мубораки рамазон аз довудхони абдухон омадааст. хостем ҳар рӯз яке аз онро пешкаши шумо гардонем. хуб гӯш кунед. ба номи худои бахшандаи меҳрубон. аз абу ҳурайра разияллоҳу таъоло анҳ ривоят аст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: ҳар гоҳ моҳи рамазон фаро расад, дарҳои ҷаннат кушода ва дарҳои дӯзах баста мешаванд ва шайтонҳо бо занҷир баста мегарданд. ривояти бухорӣ ва муслим. шарҳи ин ҳадис: вақте моҳи рамазон фаро мерасад, ба изни худованд дарҳои ҷаннат боз ва дарҳои дӯзах баста мешаванд. ба баракати моҳи мубораки рамазон шайтонҳо аз озодӣ маҳрум гашта занҷирбанд карда мешаванд. он нофармонравоие ки банда дар моҳи рамазон анҷом медиҳад аз беаҳамиятию танбалии ӯст. раҳмати худованд аст ки дар моҳи рамазон бандагонашро аз васвасаи шайтон нигоҳ медорад. пас мусалмонро зарур аст ки аз амалҳои номашрӯъ дурӣ ҷӯяд.